Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамватанони азиз, дар ин барнома хостам кӯтоҳакак дар масъалаи чӣ зарар доштани саг ва аксҳо дар хона барои шумо як қисса кунам аз ҳаёти худи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои нафароне ки аз ин чиз огоҳ нестанд. Як рӯзе ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам интизори омадани фариштаи ваҳй Ҷабраили амин буд. ҳарчанд ки мегӯяд лаҳзаи дидор фаро расида буд, вале Ҷабраили амин ба назди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фуруд намеомад, падидор намешуд ва ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ин чиз ғамгин шуд ва зуд шурӯъ кард ба аз назар гузарондани хона. ва дар зери рахти хоб сагчаи наберагонаш Ҳасайн ва Ҳусейнро дид. ва вақте ки зуд сагчаро аз хона берун кард, фариштаи вай Ҷабраили амин зуд дар хона падидор шуд, намоён шуд. ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам сабаби дер фуруд омадани фариштаи вай Ҷабраили аминро аз ӯ пурсон шуд ва Ҷабраили амин дар посух ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт ки ҷамъияти фариштагон дар он маконе ки саг ва акс ҳаст ҳеҷ вақт фуруд намеоянд. ва ин чизро ман илтимос мекунам ба ҳама панд кунед, то ки албатта баъзе инсонои баъзе нафароин ҳаст ки аъзои оила якҷоя акс мегиранду дар хонаҳо яъне портрет карда кашол мекунанд, то ки аз зарари ин чиз хабардор шаванд. барои камбудии узри зиёд Аллоҳ нигабони ҳамаи мо ва шумо.